ассалому алайкум бародарои азиз меҳрубон, як донаги лайка баҷахед ва дар канали мо ҳатман подписатсия кунед. курси банкҳои Тоҷикистон. бародарои азиз, чӣ хеле ки мебинед, курс поён шуд, боз ҳам поён шуд ва доллар 1021 сомону 90 дирам, 1000 рубл 160 сомону 50 дирам дар бонки миллии Тоҷикистон. бонки эсхата 1000 рубл 162 сомон ва доллар бошад 1015 сомон, евро бошад 1990 сомону 70 дирам. якдонаги лайка меҷахем ва бародарои азиз, ногуфта намонад видеои моро ба VPN тамошо кунед. ҳазор раҳмат барои дастгиритон ки ба VPN тамошо мекунед.